дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар тоҷикистону афғонистон боз замин ҷунбид. кӯҳна ва бидуни таҳкурсӣ кумитаи ҳолатҳои фавқулодда иллати тахриб шудани манзилҳо бар асари заминҷунбиро шарҳ дод. ҳайати тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия дар форуми ҷомеаи солим иштирок намуд. дӯст он бошад ки гирад дасти дӯст. дар деҳаи Вору мактаби нав бунёд мешавад. 13 ҷудокори тоҷик ба Анталияву Москав мераванд. бино ба иттилои маркази мониторинги пешгӯии зилзилаи вазорати ҳолатҳои изтирории Ӯзбекистон дар давоми рӯзи гузашта дар ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Афғонистон боз чанд маротиба заминларза рух дод. аввалин заминларза тақрибан соатҳои 13:20 дақиқа бо вақти Тошканд бо шиддати 3,9 балл ба қайд гирифта шуд. тибқи иттилои манбаъ, маркази заминларза дар 510 километри Тошканд дар қаламрави Тоҷикистон воқеъ будааст. заминларзаи дуюм ки шиддаттар буд 39 дақиқа пас аз заминларзаи аввал сурат гирифт ва шиддати он 4,2 баллро ташкил дод. маркази заминларза дар 538 километри Тошканд дар Афғонистон воқеъ будааст. инчунин заминларзаи сеюм низ дар қаламрави Афғонистон соати 15:34 дақиқа рух дод. маркази зилзила ба шиддати 4 балл дар 532 километри Тошканд ҷойгир будааст. дар ҳоли ҳозир дар бораи талафот ва хисорот маълумоте нест. дар ин бора Спутник Тоҷикистон иттилоъ медиҳад. дар тоҷикистон ҷамъан 197 манзили истиқоматӣ бар асари ба воқеъ пайвастани заминҷунбӣ зарар диданд. дар ин бора кумитаи ҳолатҳои фавқулодда зимни ҷанбасти фаъолияти якрӯзаи комиссияи ҳолатҳои фавқулодда хабар дод. тибқи иттилои манбаъ аз заминҷунбие ки санаи 23 марти соли равон дар ҷумҳурии Тоҷикистон рух дод, аз ҳама беш сокинони шимоли мамлакат зарар диданд, зеро маркази он дар ноҳияи Кӯҳистони Масчоҳ воқеъ буд. ин ниҳод бо истинод ба маълумоти комиссия зикр мекунад ки манзилҳои зарардида ҳама дар теппаҳо сохта шуда, таҳкурсӣ ҳам надоштанд. комиссия ба хулоса омад ки хонаҳои зарардида солҳои 70 ва 80 асри гузашта сохта шуданд ва ҳангоми бунёди онҳо қоидаҳо ва меъёрҳои сохтмону меъморӣ комилан риоя нашудааст, омадааст дар хабарномаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда. деҳаҳои Палдорак, Ярм ва Пакшифи ноҳияи мазкур аз ҳама бештар зарар диданд. танҳо дар деҳаи Палдорак 77 хона зарар дид ки аз ин миён 2 манзил комилан фурӯ рехта, 20 хонаи дигар қисман тахриб шуданд. ҳамчунин дар деҳаи Ярм аз 18 хонаи зарар дида 8 манзил бештар тахриб шуданд. дар Пакшиф бошад манзили 49 хонавода зарар дид. заминҷунбӣ ноҳияи Раштро низ сахт ларзонд ки дар натиҷа 55 манзили зист дар ҷамоати Такоб ва оби меҳнатӣ ин ноҳия зарар диданд. феълан комиссияи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда хисороти ин офати табииро муайян мекунад. дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия таҳти унвони ҷомеаи солим форум баргузор гардид ки дар он намояндагони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар форуми мазкур ҳамзамон намояндагони вазоратҳои тандурустӣ ва мутахассисон аз ҷумҳуриҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок доштанд. иштирокчиёни форум масъалаҳои пешгирии бемориҳои сироятӣ, омодасозии мутахассисони соҳаи тандурустӣ, рақамикунонии соҳа, рушди туризми тиббӣ ва дигар масъалаҳоро мавриди баррасӣ қарор доданд. зилзилае ки чанд рӯз пеш як идда минтақаҳои Тоҷикистон ва мамолики ҳамҷаворо такон дод, дар ноҳияи Кӯҳистони Масчоҳ хоса деҳаи Палдорак вайрониҳоро аз худ боқӣ гузошт. хушбахтона ин заминларза хисороти ҷонӣ надошт, вале ба манзил алалхусус саломатии инсон, биноҳои нигоҳдории чорво ва ғайра осибӣ ҷиддӣ расонид. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент кулли сокинони шаҳр аз соати аввали рӯй додани ин ҳодиса омодагиашонро барои ёрию дастгирии дӯстон изҳор доштанд ва дар заминаи ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастури муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Рачабой Аҳмадзода корвони мошинҳо ки ҳомили 100 тонна цемент ва 5 тонна маводи хӯрока аз ҷумла орд, равған, гӯшт, биринҷ, макарон, сабзӣ, пиёз ва нон буд, аз Панҷакент ҷониби ноҳияи Кӯҳистони Масчоҳ роҳ пеш гирифт.
бо мардум хоса сокинони манотиқи дурдаст робитаи доимӣ доштан, огоҳӣ аз рӯзгор ва мушкилоти онҳо ва кӯмак барои ҳаллашон аз масъалаҳоест ки мавриди таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода қарор дорад. дар ин замина раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамоати деҳоти Вору, деҳаи Вору ки аз шаҳр дар масофаи беш аз 70 километр воқеъ аст, дидан намуда бо кору бори сокинони он шинос шуд. нахуст раиси шаҳр сокинони деҳаро бо иди байналмилалии Наврӯз шодбош гуфта, бо онҳо суҳбати гарму самимӣ анҷом дод. таъкид шуд ки ҳукумати мамлакат бо дастури пешвои муаззами миллат барои ҳаллу фасли мушкилоти сокинони деҳаҳои дурдаст таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. зимни суҳбат арзи чанд нафар фаъолон ва сокинони деҳа шунида шуда, барои баррасии онҳо ба масъулин дастур дода шуд. чунин суҳбат бо сокинон ки дар даромадгоҳи деҳа ба омода намудани масолиҳи сохтмон аз дарахтони маҳаллӣ машғул буданд сурат гирифт. зимнан сокинони деҳа дар парвариши картошка таҷрибаи ғанӣ доранд ва иқлими он барои гирифтани ҳосили фаровон аз ин зироат имконият медиҳад. сокинони деҳа аз ҳар қитъа замин босамар истифода мекунанд ва барои серҳосил гардонидани он аз пораи маҳаллӣ фаровон истифода менамоянд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба кишоварзони деҳа ҷиҳати нав кардани тухмии картошка ҷудо намудани 20 тонна тухмиро аз захираҳои воридотӣ чун кӯмак хабар дод ва инро сокинон бо хушнудӣ ва миннатдорӣ пазируфтанд. дар ин суҳбатҳо ҳамчунин масъалаи ба минтақаи истеҳсоли тухмии картошка табдил додани деҳа матраҳ карда шуд. дар идомаи боздид раиси шаҳр бо вазъи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 деҳа ва сохтмони бинои нави муассиса ки бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва сармоягузории хазинаи хайриявии Тоҷикистон ва маблағгузории шарикони рушд бунёд мешавад, шинос шуд. бинои нави муассиса ки ҳоло сохтмонаш идома дорад, барои 200 нафар хонанда пешбинӣ гардида, корҳои асосӣ дар он анҷом ёфтааст. бо дастгирии ин созмон дар деҳа ҳамчунин бунёди бунгоҳи тиббии замонавӣ пешбинӣ шудааст. ҳангоми боздид ба масъулони ҷамоати деҳоти Вору дастур дода шуд ки ҷиҳати ҷудо намудани қитъаи замин барои сохтмони бунгоҳи тиббӣ дар зудтарин фурсат чораҳои амалӣ андешида шавад. 5 ҷудокори тоҷик дар мусобиқаи Grand Slam дар Анталияи Туркия ки аз 31 март то 2 апрели соли равон баргузор мегардад, ширкат хоҳанд кард. дар ин баробар 8 ҷудокори дигари тоҷик барои рақобат дар мусобиқаи Лигаи минтақавии ҷудо ба шаҳри Москваи Русия мераванд. дар ин бора хабаргузори Ховар иттилоъ медиҳад. ба иттилои манбаъ, барои ширкат дар ин мусобиқаи байналмилалӣ 617 варзишкар аз 85 кишвари ҷаҳон сабти ном шуданд. гуфта мешавад ки мусобиқот аз рӯи анъана дар 7 вазн миёни мардон ва 7 вазн миёни занон баргузор мегардад. ғолибону ҷоизадорон дар баробари медаль бо ҷоизапулӣ қадрдонӣ мешаванд. ғолибон дар ҳамаи вазнҳо 5000 евро, барандагони медали нуқра 3000 евро ва барандагони медали биринҷӣ 1500 евро мешаванд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.